Ина, бародаро, марҳамат, Мерседес сечка, соли 97, мотора 1,8. Ина, бародаро, видеои якти лайка мезанем, видео поделиться мекунем. Чихе мошин дар бошад, дар комментар менависем, мо ҳатман рафта ба навор мегирем. Рафтем, бародаро. Оти балону дискаш нав, бародаро. Навати салонаш, коробкаш механика, салонош латта, бародаро. Пробегаш 273 ҳазор. Ина дута электропакет будааст. Документош хеле ама. Техосмотр, утилизация дора, бародаро. Нархаш, бародаро, 65 ҳазор сомон кутасиам, мошин боз савдо мешавад. Рақами телефон барои маълумот: 92 814 05 57, 98 568 24 92. Харидоро бошад, ба ин номеро занг мезанед, мошин боз савдо мешавад. Марҳамат, бародаро.